салом. Хуб, чӣ хеле дӯстони ман? Шоми дирӯз бозиҳо кам буданд, аммо эҳсосот ва мавзӯи гуфтугӯ бисёр буд. Шояд шумораи бозиҳо зиёд набуд, вале ҳамон ду бозие ки тамошо кардем он қадар чиз барои муҳокима доданд ки нодида гирифтанашон гуноҳ аст. Як бозӣ дар Премер-лигаи Англия гузашт ва вохирӣ хеле муҳим дар мубориза барои чемпионӣ. Ҳоло ҳар як аз даст додани хол хеле сахт эҳсос мешавад. Бозии дигар дар нимфинали ҷоми Испания баргузор шуд ки дар чунин марҳила ҳар як хато қимати баланд дорад, зеро ин аллакай як қадам то финал аст. Дар ҳар дуи бозӣ мо фишор, мубориза, нақшаи тактикӣ ва лаҳзаҳои ҳалкунандаро дидем ки ҳоло ҳам бисёриҳо дар бораи онҳо гап мезананд. Имрӯз оромона ҳамаи чизро як бар як мебинем. Чӣ рӯй дод, кадом лаҳзаҳо муҳим буданд, ки зери фишор хуб бозӣ кард ва ки натавонист худро нишон диҳад. Дар бораи тактика, қарорҳои мураббиён ва он ки ин натиҷаҳо ба идомаи мавсим чӣ таъсир мерасонад суҳбат мекунем. Пас ба роҳат нишинед, чой кабуд ё қаҳва бигиред. Ҳоло ҳамаи чизро бо тартиб таҳлил мекунем. Рафтем. Дӯстон, имрӯз низ як қатор бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузаранд ва шумо метавонед ҳар як ин рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Бозӣ кунед, аммо одат накунед. Бисёриҳо фикр мекунанд ки ман баромада дар видео мегӯям Арсенал боз қаҳрамониро аз даст дод. Брентфорд онҳоро газид ва мусобиқа барои чемпионӣ тамом шуд. Аммо агар бозиро ором ва беэҳсоси мухлисӣ бинем, дар ин натиҷа ҳеҷ чизи ғайриоддӣ нест бародарон. Брентфорд дастаи бисёр душвор, хуб ташкилшуда ва аз ҷиҳати ҷисмонӣ қавӣ аст. Ман пеш аз бозиам гуфта будам ки ин вохӯрӣ осон намешавад, на аз он сабаб ки ба Арсенал бовар надорам, балки аз он сабаб ки медонам бар зидди чунин рақиб бозӣ кардан хеле мушкил аст. Брентфорд бештар аз стандартҳо, аз партофти туп, аз канор ва аз мубориза истифода мебарад. ва дирӯз онҳо чӣ гуна гол заданд? Маҳз аз партофти туп, аз канор. Ҳамаи чизе ки пеш аз бозӣ гуфта мешуд дар майдон рӯй дод. Онҳо бо блоки миёна бозӣ мекунанд, фазоҳоро мебанданд, дуэлҳоро мебаранд ва интизори як ё ду имконият дар контратака мешаванд. Агар ту ба чунин услуб омода набошӣ бародар, мушкилӣ пеш меояд. Онҳо дар бозиҳои охир Ньюкаслро дар меҳмонӣ ғалаба карданд ва Астон Вилларо ҳам дар меҳмонӣ шикаст доданд. Ин стадионҳо бисёр душворанд. Сент Ҷеймс парк ва Вилла парк. Пас интизор шудани бозии осон барои Арсенал дуруст набуд. дирӯз бозӣ пора буд. ҷараёни доимӣ надошт. мубориза зиёд буд. таваққуфҳо, стандартҳо ва тӯбҳои дароз. Ин услуби хоси Брентфорд аст. Дар бораи Арсенал, барои ман онҳо ҳоло ҳам устувортарин дастаи лига дар ин мавсим ҳастанд. Бале, онҳо хол аз даст доданд. Бале, хатогиҳо карданд. Дар баъзе лаҳзаҳо метавонистанд беҳтар қарор қабул кунанд ва имкониятҳояшонро истифода баранд. Аммо ин мусовӣ фоҷиа нест бародарон. ҳатто Брентфорд ҳам имконият дошт ки бозиро барад. аз тарафи дигар Арсенал низ метавонист ғалаба кунад. моментҳо буданд, фишор буд. Деклан Райс боз як бозии хуб нишон дод. кори зиёд кард ва марказро назорат намуд. Габриел ҳам устувор буд. аммо дар маҷмӯъ даста он қадар боварибахш набуд мисли баъзе бозиҳои беҳтарини мавсим. ҳоло фарқият аз Манчестер Сити 4 хол аст. бисёриҳо мегӯянд ки Сити боз ба формаи хуб бармегардад. бале, онҳо дирӯз Фулхемро 3-0 ғалаба карданд, аммо агар бозиро бо диққат бинем, Фулхем имкониятҳо дошт. ман ҳоло ҳам он устувории пурраи Ситиро намебинам ки бехато бозӣ кунад. дар 5 бозии охир Премер-лига Арсенал 2 ғалаба, 2 мусовӣ ва 1 бохт дорад. форма беҳтарин нест, ин ҳақиқат аст. фишор зиёд мешавад. бозии навбатӣ бар зидди Вулверхэмптон аст. аз рӯи ном ин бозӣ бояд бурд шавад, аммо мо медонем ки ҳатто бо Вулверхэмптон ҳам осон нест. ҳар як хатогӣ ҳоло бештар таъсир мерасонад. то охири мавсим тақрибан 12 бозӣ мондааст. агар Сити дар бозии рӯбарӯ ғалаба кунад, фарқият боз кам мешавад. бартари дигар он қадар калон нест, аммо ҳамаи чиз ҳоло ҳам дар дасти Арсенал аст. онҳо худ вазъиятро назорат мекунанд. муҳимаш ин аст ки мусовӣ бо Брентфорд маънои аз даст рафтани қаҳрамонӣ нест. ин рақиби бисёр душвор аст ки метавонад бозии ҳар дастаи қавиро вайрон кунад. дар марафони дарози чемпионат он дастаи пирӯз мешавад ки устувортар аст ва ҳоло ҳам Арсенал аз ҳамаи дигар дастаҳо пайдар ба назар мерасад. фишор зиёд шудааст, бале, фарқият кам шудааст, аммо туп ҳоло ҳам дар дасти Арсенал аст. ҳамаи чиз аз они онҳо вобастагӣ дорад.
ин як шоме буд ки мухлисони Барселона мехоҳанд ҳар чӣ зудтар фаромӯш кунанд. Даста пурра шикаст хӯрд, зери фишори сахт монд ва қариб дар ҳамаи ҷиҳатҳо мағлуб шуд. Чӣ қадар ки кас бихоҳад баҳона ёбад, ҳақиқат ин аст ки Атлетико қариб дар ҳамаи чиз беҳтар бозӣ кард. Ман пештар гуфта будам, дар чунин бозиҳои сатҳи баланд ҳамаи чизро ҷузъиёти хурд, шиддати бозӣ ва бозӣ бехато ҳал мекунад. Ва дирӯз мо дидем ки вақте ин чизҳо ба нафи ту нестанд, чӣ мешавад? Аввал дар бораи дуварӣ, бале, баъзе қарорҳо баҳсбарангез буданд, баъзе онҳо шояд нодуруст менамуданд, аммо агар ростқавлона гӯем, мушкилӣ асосан дар дувар набуд. Мушкилӣ дар он буд ки Барселона дар нимаи аввал ба суръат ва фишори рақиб тайёр набуд. Ин сатҳе набуд ки аз як клуби калон интизор мешуд. Фосилаҳо дар дифоъ зиёд буданд, рақиб осон мегузашт, махсусан аз тарафи рост. 3 маротиба қариб як хел гол хӯрданд. Ин дигар тасодуф нест, ин мушкилии ҷиддӣ тактикӣ аст. Атлетико бо суръати баланд бозӣ кард ва дифоъи Барселонаро сахт азият дод. Онҳо зуд аз дифоъ ба ҳамла мегузаштанд, фишор меоварданд ва фазои пушти муҳофизонро дуруст истифода мебурданд. Боз масъалаи хатти баланд ба миён меояд, яъне офсайд. Дар Ла Лига ин тарзи бозӣ аксар вақт натиҷа медиҳад, зеро бисёр дастҳо он қадар қавӣ нестанд ки ҳар хатои туро ҷазо диҳанд. Аммо дар бозиҳои калон, махсусан дар сатҳи Лигаи Чемпионҳо, ин хатти баланд метавонад хатарнок бошад. Агар рақиб нақшаашро хуб иҷро кунад, метавонад 4 ё 5 гол занад ба дарвозаи Барселона. Ва дирӯз Барселона ҳатто бояд шукр кунад ки ҳисоб дар 4 гол монд. Танҳо дар нимаи аввал имкониятҳо он қадар зиёд буданд ки фарқият метавонист ба 6 ё 7 гол расад. Бале, баъзе бозингарони муҳим набуданд. Педри дар маркази майдон нақши калон дорад. Ӯ суръати бозиро назорат мекунад ва хеле оқилона бозӣ мекунад. Бе ӯ нимҳимоят заифтар менамуд. Касодо ба ин суръат ва фишор мутобиқ шудан натавонист ва ин ба тавозуни даста таъсир расонд. Шояд лозим буд ҳайати маркази майдон каме дигар карда шавад, бозингарони устувортар истифода шаванд, аммо ин тағйирот рӯй надод. Хатогиҳои шахсӣ ҳам буданд. Баъзе ҳаракатҳо дар дифоъ хеле беэҳтиёт менамуданд. Дарвозабон ҳам як иштибоҳи муҳим кард ки барои сатҳи ӯ кам рӯй медиҳад. Ҳар бозингар метавонад рӯзи бад дошта бошад, бародарон, аммо дар чунин сатҳ ҳар хато хеле гарон меафтад. Вақте даста консентратсияро гум мекунад, рақиб ҳатман аз он истифода мебарад. Дар бораи Атлетико бояд гуфт ки онҳо бозии хеле хуб нишон доданд, беҳтарин дар ин мавсим. Махсусан дар ҳамла онҳо хеле тез ва дақиқ буданд. Голҳои онҳо аз ҳамкории хуб ва анҷоми оромона ба вуҷуд омаданд. Контратакаҳо бо суръат ва боақлона буданд. Ҳаракат бе тӯб, вақт интихоб кардан ва истифодаи фазо ҳамааш дар сатҳи баланд буд. То танаффус бозӣ қариб ҳал шуда буд. Дар нимаи дуюм Барселона каме беҳтар шуд. Ин шояд ягона нуқтаи мусбат буд. Даста дигар пурра фурӯ напӯшид ва голҳои бештар нахӯрд. Як ҳолати баҳсбарангез бовар ҳам буд, бародарон. Тафтиши он хеле тӯл кашид. Кунҷҳои гуногун нишон доданд ки ҳоло равшан нест. Вақте чунин номоянӣ ҳаст, қарор бояд зуд ва равшан қабул шавад. 8 дақиқа барои як эпизод ин хеле зиёд аст. Агар эҳсосотро канор гузорем, ҳамаи чиз равшан аст. Атлетико аз рӯи ташкилоти бозӣ, суръати фикр кардан, омодагии ҷисмонӣ ва консентратсия беҳтар буд. Барселона баъзе лаҳзаҳо кӯшиш кард, фишор овард, аммо дар маҷмӯъ мушкилоти ҷиддӣ дошт, махсусан бар зидди дастҳое ки метавонад бо ҳамин сатҳи шиддат ҷавоб диҳад. бозии ҷавобӣ ҳоло ҳам имконият медиҳад. Агар бозингарони асосии Барселона баргарданд, бозии даста метавонад дигар шавад. Аммо ин бозӣ як огоҳии ҷиддӣ буд. Дар сатҳи баланд танҳо бо назорати тӯб ва боварӣ ба услуб ғалаба кардан кофӣ нест. Бояд тавони мутобиқ шудан ба рақиб, бастани фазо ва кам кардани хатарҳои дифоӣ вуҷуд дошта бошад. дирӯз Атлетико бозӣ воқеан қавӣ нишон дод ва Барселона бояд хатогиҳои худро бо диққат таҳлил кунад, агар мехоҳад дар бозии ҷавобӣ натиҷаро дигар кунад. ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.